Як каса ҳаҷ роӣ мекунем ай ҳисоби худмон бепул. Аз ҳисоби ҳамин корхона як каса хонаи худо равон кунем. Касе ки ҳамин Тёплистан ин ҷаҳоз мо э бародаро, ҳамин бобоҷон, бобои лангари, модару падараш чӣ гуноҳ дора? Э бародаро, ҳамин видео як нафар одама ҳаҷ роӣ карда мешавад, ҳар одаме ки мебиёяд, дар инҷа ҳиҷома мекунад. Юнван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбы барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Бурда расонидан ба ҳамаи шаҳрҳои Россия дар муддати 4-5 соат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарои азиз, умедворам, ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, пешакӣ хабардортон мекунем, ки Тоҷикон ҳиҷома, бародаро, дар Топлистан, чорум этаж. Марҳамат, ҳиҷома, бародаро. Ҳиҷомаи мо места 2500, бародаро. Дар байн озмун рафтаиста, бародарои азиз. Дар озмун количествои одамо 350 нафар бояд ки бошад. Дар ин дурун чӣ дохил мешавад? Дар 2500 ҳиҷома, общий ҳиҷома, бародаро, банка манка ҳамаш места, инаи мошинкаш места, инаи и дигариш бо як тайдигаш места Қуръон, бародарои азиз. Комед ки чӣ хелед ки желанит боша, буфора диша мегири, буфора диша мегири, бародаро. Нигаҳ кунед, 350 нафар ки шид, шербачаҳо, мақсад, ҳар як тайтра мо номнавис мекунем. Дар мо дар 350 нафар ки шид, мо ҷамъ мекунем, дуруни капсулада мемонем, бародаро. Як одами беғараз аму капсулара мекова, як билетша мегира, бародаро. Айму як билет мо як каса ҳаҷ роӣ мекунем ай ҳисоби худмон бепул. Мақсад, мерай ҳаҷ, 17 рӯза, 15 рӯза, ҳамин хел мерай, ҳама тарафа мерай, мегарди, меёй. Агар ки нахоҳен рафтани, бародаро, комед ки мисол бигӯй, отама роӣ кунам, мешава, отата роӣ мекунӣ. Буфорад ки кампири модарта роӣ кунӣ, роӣ мекунӣ, мешава. Чӣ хеле ки махутай. Общем гап, бародарои азиз, дигар наген, ки и ҳаромай, дигар наген, ки ҳаромай милот исусрат наброем, ки ира мо печатш қати бировардагем. Бародаро, ман ҳайронам да. Агар и корша кунем, мегӯен, ки ҳаромхӯрем, ӯ корша кунем, мегӯен, ҳаромхӯрем. Ман дигар намедонам, чӣ кор кунем дига охе. Аз барои Алло, шумо бифаҳмен, охи дига мо намедонем, ки киҷора биқапем. Барои ҳамха, бародаро, буен ҳар як хари хингала ёша ақиб монем, гӯш накунем, шербачаҳо, поддержка якдигарда бошем. Мақсад, проблема боша, занг бизанем: бародар, ин хел проблема. Алҳамдулилло, ки зур мунасид мекунем, зур мунасид дар ҳақтон дуо мекунем, бародарои азиз. Мақсад, озмуни монам хеле шеф-повар монам, бародара меоям, хел массажит мекунад, ки як ҳафта хобат намебарад. Барои ҳамха, шербачаҳо, биёен, ина бародар мо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстони азиз. Худо нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар дастгирӣ мекунед мардуми ниёзманд, камбағал, раҳм месозед, я маъюбхонаро ёрдам мекунед. Худо аз ҳаматон розӣ боша. Иншаалло, мо аз шумо розӣ ҳастем, дӯстон. Дӯстони меҳрубон, ширкати Тоҷикон ҳиҷомае, ки дар Россия қарор дорад, тасмим гирифта, бародари азиз, тасмим гирифта, ки худ Проспект Мир бошад, Тёплистан бошад, ҷое ки бошад, иншаалло, тасмим гирифтем, ки чикор кунем: як нафара аз ҳисоби корхонаи худмо, ба диққат бошед, дӯстон, ин конкурс нест, аз ҳисоби ҳамин корхона як каса хонаи худо равон кунем. Касе ки ҳамин Тёплистан ин ҷаҳоз мо қарор дорем, рақамҳо, рақамҳои Тёплистанам, касе меомад, алҳамдулилло, Қуръонш медодем, ягон подаркаҳо, оби Замзам, тӯҳфа, мақсад, чи мошинкаҳо чӣ қадар бисёр буданд. Хуб, умуман фақат и Тёплистана дар назар дорам. Дар нохунак ба гӯш бигиред, дӯстони азиз. Тёплистан кадме ки ширкати Тоҷикон ҳиҷомаи Тёплистан меояд, метро Тёплистан, бачако, Тёплистан актив набошед, мебиёяд. Дӯстони меҳрубон, касе ки мебиёяд, нархи навои ҳамин ҳиҷомаи Тёплистан тӯли як соле, ки ай давраи открыташ то ҳозира, 2500 буд. Ба диққат бошед, бо наге ки барои чи Проспект Мир чики 2000, иҷа 2500, иҷа 2500 буд аз сабаби қимати арендаш. Хуб, дӯстон, ба ҳамон хотир тасмим гирифтем, ки пештараш биё, пештараш биё, тасмим гирифтем, ки як каса аз ҳаминҷа хонаи худоро кунем. Аз шахсоне ки мехоҳанд биёянд ҳиҷома кунанд, 2500 ҳиҷома ҳаста, массаж, фитоболчика, ҳама шароитош қатӣ. Мақсад, ин акай Мирали ҳамҷа бародар ҳаста, иншоалло, ҳама хизматрасонӣ мекунанд. 2500 месупорӣ, ранги ҳар вақтае ки буд. Бихоҳӣ, як Қуръон подаркат метиҳам. Хуб, бихоҳӣ, ки мақсад, ном таҳ барои ҳаҷ рафтан нанависад. 350 нафар ҳаҷ 350 ба диққат бошед, 350 нафар ҳаҷ. Агар бихоҳед ки номта бинависанд, номта менависанд бо як мошина, ду намун мошина аст, ҳам номта менависанд бо як мошина дига падаркат метиҳанд. Яъне ки бо акай Мирали тасмим гирифт ки ба қувваттараш кунад, ки то мардума ҳам ҷалб ба кори худаш, ҳам дига ба кори хайр. Ҳиҷома мекунӣ, бо хонаи худо номта менависанд, агар Парвардигор насибат кунад, бо як мошина падаркат мекунад. Шахсони мерафтагӣ, аз шахсоне ки мегӯянд не, мо намерем, ном нанавис, мақсад ҳам туҳфамо бути, як Қуръон туҳфа. Хуб фаҳмидем бародаро? Касе ки намерава ҳаҷ, номша дар дафтар наменависем, як Қуръон туҳфа дода мешавад. Академие ки мерава, иншааллоҳ рафтанӣ ҳастай, номша менависем, бо плюс чикор мекунем? Бо як мошин, ду намун мошинка, якта хоҳа хеле мегира, хоҳа хеле мегира, як мошинка дига падарка меяд. Доруҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо. Самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. Бо нархҳои дастрас барои шумо. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. Барои шумо саломатии хуб хоҳонем. Ассалому алайкум, подписчикои муҳтарам, иншаллоҳ ки ҳама каса хубе. Дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунем. Мо дар шаҳри Москваем, дар метро Тёплистан, қити бародармон акай Миралӣ. И акай родной май, ҳамин ҷои ҳиҷома поли дар дасти ҳамаи бародари азиз. Хуб, ай ҳама шумо хоҳиш мекунем бародаро, видеоро бо диққат тамошо кунед, гӯш кунед, поделиться кунед, роиш кунед, ки дигар бародаро бинам беҳтарин мешавад. Хуб, бародаро, апа харо, ман дигар дар дунё намедонам чикор кунам. И корро мекунем, меги ҳаромай, ӯ корро мекунем, меги ҳаромай. Ина конкурси ҳалоли худма сар дагем. Марҳамат кунед, ҳиҷома дар метро Тёплистан биёед, нархш 2500 рубл, бародари азиз. 2500 рубл нархи ҳиҷома, бародари азиз. Ҳозир ҳамаша мефаҳмонам чӣ хеле аст. Хуб, дар ин конкурси мо се чиз иштирок мекунад: Қуръони Каримай, ҳаҷ и мошинка, бародари азиз. Хуб, бародари азиз, 350 нафар меоед. Хуб, ҳиҷомаи мо 2500 рубл нархш. Ҳиҷома мекунӣ, буфорад ки ҳаҷ барои бародари азиз. Номта қатъи фамилия менависем, мепартоем, капсулаш мекунем, як гудакак меоям, хел номта мекашад, номат бумад, як каса ҳаҷ рӯй мекунем. Хита ё модарта ё падарта фарқ надорад. Хуб, бародарое ки номотона менависем, ҳам якта мошинка мегирӣ, ҳам дигар номтона менависем, дар ҳамон капсулаҳо мепартоем барои ҳаҷ. А бародарое ки биге ҳаҷ намерем, Қуръони Карим чӣ хеле десе, Қуръон мегирӣ иншааллоҳ, мезанӣ айфас корту дар ҳаққи мо дуо мекунӣ. Хуб, ба ҳамон хотир ҳама каса ҳаракат кунед, видеоро поделиться кунед. Метро Тёплистан, чорум этаж. Мо худмон ҳамин ҷоем, дар хизматем, биёед, дар хизматем. Бобои Миралӣ ягон чи агар сухан дошта бошед, марҳамат кунед. Як чиз дига, бародари азиз, ки ссылкаи ҳамин канали бародар ма дар ҳамин тай описание менависам. Фақат ай ҳиҷома метавонед ки дар шаҳри Москва метро Тёплистан подписаться кунед, биёед дар дастгирия. Салому алайкум. Салому алайкум, бародарони гиромӣ, иншоаллоҳ хуб ҳастед. Раҳмати калом барои дастгириятон. Ҳамин кори хайр буд, ҳамаи бародарон хайру кард. Мақсад дар барам дирӯз ҳастанд, хостем ки як кори хайр кунем. Ҳамаш не нагуфтан сухани моро омаданд. Боқӣ чӣ гуфтанем, дар паноҳи Аллоҳ бошед, биё ҳамеша ҳамавақт дар хизматем. Зинда бошед. Дӯстон, салом алайкум, бародарон. Як видео тамошо кардам дар ҳамин интернет, хеле маъқул мешуд. Ҳамин бародар хост аз бароси Аллоҳ, аз ҳисоби худаш, аз ҳисоби компания Тоҷикон ҳиҷома, мақсад ба инобат гирифтаанд, ки ай 350 нафар одам ана як нафар одама ҳаҷ рӯй карда мешавад. Ҳар одаме ки мебиёяд, дар инҷа ҳиҷома мекунад, як донагӣ ё мошинка ё чӣ, ё Қуръони Карим падарка карда мешавад. Бародарҷоно, ҳам видеоро дидам, бениҳоят маъқулам шуд, ки худ як одамам ҳаҷ меравад, мақсад дар ҳаққи мо дуо мекунад. Иншааллоҳ, аввалаш Худованда хеле савобаш мо да мерасад, якумаш. Дуюмаш, ҳар як қуръоне ки, бародарҷон, ту метиҳӣ, ин хайри ҷория мешавад. Мақсад ӯ одаме ки агар ки бихона ҳама қуръона, иншааллоҳ дар ҳаққи мо дуо мекунад. Кадоме ки қуръона мегира, мерава, мехона, ҳатман биёем, бародарҷоно. И ягон рекламаи плаки нест, и чиста хос аз бароси Аллоҳ. Бародаро, биёем, фикр мекунем, ба 2500 ягон ҷотон кам намешавад. Соҳиби як қарор мешен, соҳиби як мошинка мешен, иншалло. Яке дар номи Худое аст, ки Ҳаҷи умра дар номта, иншаалло мери ҳаҷ. Боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Бародароро гӯш мекунам. Салом, дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. Обуначиёи худам, обуначиёи акай Миралӣ, обуначиёи акай Комроншоҳ.